Дар ин қисмати барнома боз аз хурофоту зудбоварии шаҳрвандон мегӯем. Дар шаҳри Ваҳдат овозаҳои беасос дар хусуси гӯё пайдо шудани шабаҳ ё ҷин сокинони шаҳрро ба ташвиш андохта, дар ин бора ҳар гуна сару садоҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардид. Дар натиҷаи доир намудани санҷишҳои мақсаднок, паҳнкунандагони ин хабарҳои бардурӯғ аз ҷониби кормандони милитсия боздошт гардиданд. Маълумоти бештар дар гузориши навбатӣ. Варҷони ҷинср кардесем. Ҳаме чаруна да элоко. Маки гӯспаншам мезанаву худаш гунгу шава шудагиявози ҳама каса ба ҳамиди. Охиҷа хеле поён гузашт. Надоштани саводи кофии диниву дунявӣ ва зудбоварию хурофотпарастӣ ба он боис мегардад, ки инсон ба ҳар гуна овозаву дасиса бовар намуда гумроҳ гардад. Паҳн гардидани ҳар гуна хабар ва овозаҳои бардурӯғ дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ оиди он, ки гӯё дар ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилови шаҳри Ваҳдат шабаҳ ё ҷин ба инсонҳо ҳамла намуда, онҳоро мавриди латукӯб қарор додааст, аз он шаҳодат медиҳад, ки бархе шаҳрвандон то ҳанӯз зудбовару хурофотпараст ва бесаводу гумроҳанд. Асли воқеаро таҳқиқи милитсия дар шаҳри Ваҳдат ошкор намуд. Нафарони ҳангомаҷӯ бо сабт ва паҳни ҳар гуна навори ҳодисаҳои муқаррарӣ бо шарҳи нодуруст дар шабакаҳои иҷтимоӣ сокинони шаҳри мазкурро ба ташвиш андохта, боиси нороҳатии онҳо гаштаанд. Аз ҷумла чанд рӯз пеш навори паҳн гардид, ки дар ҷамоати мазкур гӯё ҷин ба ҷавони 19-сола Нарзуллоев Ҷовидон таъсир расонида ва як сар гӯсфандро сар аз тан ҷудо намудааст. Ҳаме чаруна да элоко. Маки гӯспаншам мезанаву худаш гунгу шава шудагиявози ҳама каса ба ҳамиди. Охиҷа хеле поён гузашт. Асли воқеа чунин нест. Нарзуллоев Ҷовидон ва нафаре, ки ин ҳолатро сабт карда, боиси паҳни хабари бардурӯғ гардидааст, ҳодисаи мазкурро чунин шарҳ медиҳанд. Ҳар бегоҳӣ гӯспандҳои худро ба боғ бурда мечаронам. Рӯзи 17 чилла соати 6 дар мобайни гӯспандҳоям як гӯспандам ғалтид ва дигар нахест. Ман хиёл кардам, ки ҳаром шуд. Корчаи худро аз сумкам бароварда гуфтам, ҳаром нашавад, онро ҳалол кунам. Дар ҳаётам мол накуштам. Якум бор молро куштанда, вақте макашро гирифтанда, буриданда, хун парид дар сарӯям ва ман аз ҳуш рафтам. Дигар ягон чиз дар хотирам нест. Байни мардум ҳама овоза бароварданд, ки ганг шидааст, мурдааст, ҷин задааст. Ин гапҳо ҳама дурӯғ аст. Шаби 17 аз кӯча мегузаштам, мардум ҷамъ фуромадам, аз съёмка кардаму да бародаронам рӯӣ кардам. Фуромадем, нигаҳ кардам, гӯспанд макаш задагӣ, гудак беҳуш. Ман видео кардаму таком да роиш кардам бародарон да, ҳамин дар интернет паҳн шуд. Гӯё ки ҷин ҳам гӯспанда зада бошава, ҳам ҳам гудаки ноболиға. Хулоси гап, гудак мехост гӯспанда худаш ҳалол куна, аз тарс аз ҳуш мерава. Ҳамин коре, ки ман кардам, аз кардагиам пушаймонам. Ҳолати дигар ин сабти корбарии кормандони милитсия аз ҷониби ду нафар ҷавон, халал расонидан ба раванди фаъолияти қонунии кормандони милитсия ва дар зимн паҳн намудани навори мазкур дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва рабт додани он ба овозаҳои бардурӯғ мебошад. Шаҳрвандон Шокиров Муҳаммад Рофеъ, сокини шаҳри Ваҳдат, ва Раҷабов Шаҳром, сокини шаҳри Душанбе, соли таваллудашон 2005, раванди бозпурсӣ ва муайян намудани шахсияти як нафар шаҳрванди хориҷиро, ки аз ҷониби кормандони милитсия сурат мегирифт, ба навор гирифта, дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн намуданд, ки гӯё ин нафари хориҷӣ боиси ташвиши сокинони шаҳри Ваҳдат гардида бошад. Рӯзи санаи 17 дар шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Хоҷабойқол рафта, дар он ҷо мошини милисияро дидем, ки як шахс сиёҳпӯстро барои шахсияташро фаҳмидан дар мошин бор карда истад ва мо вайро ба навор съёмка карда ва ба интернет паҳн кардаем, гӯё ки вай ҷин мебошад, ва мо аз кори кардагиам пушаймонем. Ин ду нафар барои итоат накардан ба талаботи кормандони милитсия ба ҳабси маъмурӣ гирифта шудаанд. Сокинони равшанфикри ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилов ва сархатиби шаҳри Ваҳдат ин овозаву хабарҳои бардурӯғро комилан рад менамоянд. Чанд рӯзе ки дар Ана интернетҳо, шабакаҳо баромад шуд, ки яъне ба ном чи ҷине пайдо шудааст дар шаҳри Ваҳдат, яъне мардум ҳамин хел дар ҳолати изтироб. Яъне ин хатокориву хурофоту бисёр корҳое ҳастанд, ки мардум дар байни ҷомеа фитнара, дастисара чикор мекунанд, яъне ҳувайдо мекунанд. Аз он ҷумла мо шумо дар Қуръони азимушшан мебинем, ки Худованд халқ кард ҷину инса магар барои ибодат, ва ҷинҳоро мо дида наметавонем, яке малоик, дигаре ҷина. Аз он ҷумла, бародарони гиромӣ, ҳама дурӯғ аст, маҳз барои мисол фитнаву дасиса, ки мардум дар ҷомеа ноором шаванд, ва яке аз макри дуздое, ки дар ҷомеа зиндагӣ доранд, ба ҳамин роҳу робита, то ин ки мардум аз хонаҳо берун шаванд, роҳи дуздӣ, манфиат овардани пулӣ ва ҷобаҷо кардани роҳи дуздии худшона мардума дар ифшову дар ҳадчи таҳлука андохтанд. Ин хабари бардурӯғ аст, ин фитнаангез аст. Дар ҳудуди ҷамоат шабу рӯз кормандо кор карда истоданд, кормандои ҳифзи ҳуқуқ ва дигар кормандони ҷамоат, кормандои мақомоти иҷроияи ҳукумати давлати шаҳри Ваҳдат корбарӣ намуда истоданд. Айни ҳол ягон ҳолати шубҳанок ва ягон ҳолате дида намешавад. Ин баҳсангез ва ин фитнае, ки имрӯз дар байни ҷомеа гуфта шудааст, ин ҳамаш бардурӯғ мебошад ва дар ҷамоат ё ин ки дар деҳаҳо мардум осуда хоб ҳастанд, тинҷу ором аст. Ягон ҳолате ба назар намерасад, ки чунин ҳолатҳои ҷинварӣ ё ки дигар ҳолатҳо бошад. Тамошобинони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид ҳастед, айни замон мо дар ҷамоати Раҷаб Исмоилови шаҳри Ваҳдат қарор дорем ва он навору сару садое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардид оиди пайдо шудани шабаҳ ё ба истилоҳ ҷин дар шаҳри Ваҳдат, асоси воқеӣ надоранд ва шаҳрвандон дар ҳаёти осоишта қарор доранд ва ин ҳама овозаҳо беасос ҳастанд ва маҳз хурофотпарастиву зудбоварии шаҳрвандон ба он боис гардидааст, ки онҳо ба ин овозаҳо бовар намуда, ҳар гуна аксу наворҳоро аз шабакаҳои иҷтимоӣ нусха карда ва гӯё ки ин аксу наворҳо ба шаҳри Ваҳдат тааллуқ дорад, паҳн намуданд. Дар асл онҳо асоси воқеӣ надоранд ва мардум дар ҳолати осоишта рӯзгор пеш мебаранд. Бо пешниҳоди гузориши мазкур ба маълумоти кулли шаҳрвандон, бахусус сокинони шаҳри Ваҳдат мерасонем, ки ба чунин хабару овозаҳо бовар накунанд, зеро бовар кардан ба ин гуна овозаҳо нишонаи сатҳи пасти маърифат ва бедонишу гумроҳӣ мебошад.